бақия қарзи нисбатан калони андозо ба ҳол ҳам ба ширкати савои холуди барқи тоҷикия 152 миллион сомонӣ КСК ноб санкуда 132 миллион сомонӣ корхонаи бои давлати ширкати алюмини тоҷик 41,6 миллион сомонӣ алюмини сохтмон 10,2 миллион сомонӣ ресандаи фронтипа 9,8 миллион сомонӣ лал 6,8 миллион сомонӣ фурӯзоти нобир тоҷикистон 5,1 миллион сомонӣ корхонаи муштараки соҷигазор 4,5 миллион сомонӣ КСК анги шаҳри сара 5,7 миллион сомонӣ корхонаи зертубии агенти беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 19 миллион сомонӣ ва корхонаи зертубии корхонаи бои давлати тоҷикии манзили ҳамади 17,2 миллион сомониро ташкил медиҳад. Аслан қарзи калон асоси ҳамин корхонаи ки ман аллакай номбар кардам ташкил медиҳад. дар ин давра маҳкумоти андоз ҷиҳати рӯяндани бақияи қарзи андозо корҳои зиёдро анҷом доданд. аз он ҷумла оид ба маҷбурон истондани қарзи андозони 1307 адад қарорҳо ба маблағи умумии 611 миллион сомонӣ қабул карда шуд ва асоби ин қарорҳо ва қарорҳои дар соли 2014 ба буҷети давлатӣ дар маҷмӯъ 90,5 миллион сомонӣ маблағ ворид карда шуд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 26 миллион сомонӣ. ҳамин тариқ маблағҳои дар нисбаи аввали соли 2015 корҳои назоратӣ дар маҷмӯъ ба буҷет ворид шуда 151,4 миллион сомонӣ ташкил медиҳад.